нури дадобоева мудири таваллудхонаи вилоятӣ дар суғд аз вазифа сабукдӯр шудааст. Барканории ӯ баъд аз фавти шашгоник сурат гирифт. Хабаргузории Азия Плюс рӯзи 20 январ навишт ба ҷои Дадабоева муовини ӯ Мунира Валиева омад. Вале тағйирот дар таваллудхонаи вилоятӣ то куҷо ба фавти шашгоникҳо рабт дорад? Дар ин бора ман қабл аз барнома аз Фарзон Муҳаммадӣ ҳамкори мо дар ин минтақа ки мавзӯъро пайгирӣ дошт пурсидам. бале шаҳло аз вазифаи сардухтури таваллудхонаи вилоятӣ барканор шудани Нурӣ Дадобоеваро сардори раёси тандурустии Суғд Ҳабибулло Муҳиддинов низ тасдиқ кард, вале сабабашро ба синни нафақа расидани ӯ рабт дод. Муҳиддинов дар суҳбат бо Радиои Озодӣ афзуд ки Дадобоева ҳанӯз соли гузашта ба синни нафақа расида ва моҳи декабр аризаи аз кор рафтанашро низ навишта буд. баъди баррасӣ ва интихоби сардухтури дигар вай аз кор рафт. дуруст аст ки ин барканорӣ баъди як ҳафтаи фавти шашгоникҳо сурат гирифт, вале сардори раёси тандурустии Суғд ин ҳолатро ба сабаби аз кор рафтани Дадобоева рад кард. рӯзи 11 январи имсол дар таваллудхонаи вилояти Суғд шашгоникҳо ба дунё омад, вале ҳамаи онҳо як рӯз умр диданд. худи Нурӣ Дадобоева дар суҳбати видеоӣ бо Радиои Озодӣ сабаби марги паиҳами 2 писар ва 4 духтарро ба таваллуди бармаҳал пайванд дод. наздикони шашгоникҳо ба ин чиз бовар надоранд ва хунукназарии пизишконро сабаби марги онҳо медонанд. бо ин даъво онҳо ба вазорати тандурустӣ низ муроҷиат карданд. суоли баъдии ман аз Фарзон ин буд ки то куҷо даъвои пайвандони кӯдакони фавтида натиҷа дод. чанде аз ҳамсӯҳбатони мо аз таваллудхонаи вилоятӣ дар суҳбатҳои бидуни сабт гуфтанд ки мақомоти назоратӣ аз рӯи ин ҳолат корбарӣ карда истодааст. ҳатто чанде аз онҳо гуфтанд ки бархе аз навбатдорони он рӯзи 11 январ низ аризаи аз кор рафтанро навиштанд. вале Илҳом Пӯлодзода, сардори сарраёсати назорат дар соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Суғд дар суҳбат бо Радиои Озодӣ ин нуктаро тасдиқ накард ва гуфт ки шикояти пайвандони шашгоникҳоро баррасӣ доранд ва натиҷаи онро баъдан расонаӣ хоҳанд кард. сипас ман аз Фарзон пурсидам ки оё қаблан низ аз болои фаъолияти кормандони таваллудхонаи вилоятӣ чунин шикоятҳо буданд? бале шаҳло, бахусус баъди ин ҳодиса дасти кам 5 номаи шикоятӣ аз сӯи корбарон ба дасти мо расид ки ҳамагӣ аз муносибати бади пизишкону момудоягони ин зоишгоҳ қисса мекард. аз он пеш ҳам чунин шикоятҳо буд, вале аксаран ниёз ба таҳқиқоти рӯзноманигорӣ дошт. бояд гӯем ки ба беморхонаи вилоятӣ аз 14 шаҳру навоҳии Суғд барои таваллудкунонӣ меоянд ва таваллуди шашгоник дар ин ҷо бесобиқа аст. дар гузашта 5гоник ва чанд мавриди таваллуди 3гонику 4гоник дар Тоҷикистон сабт шуда буд. ташаккур аз Фарзон Муҳаммадӣ. ёдовар мешавам ки ҳамкори мо дар Хуҷанд оиди аз кор озод шудани мудири таваллудхонаи вилоятӣ дар Суғд тафсилот дод.